яке аз мавридҳое ки издивоҷҳоро ва муносибатҳоро вайрон мекунад, ин аз даст додани боварӣ байни зану шавҳар аст. ва ин дақиқан ҳамон коре аст ки порнография анҷом медиҳад. гарчанде ки порнография метавонад ҳар ду ҷинс мард ва занро ба худ вобаста кунад, аммо аз рӯи омор мо медонем ки мардон бештар ба таҳти таъсири вобастагӣ ба порнография ҳастанд. ва дар натиҷа ин бисёр дардовар аст вақте ки ҳамсар мефаҳмад ки шаҳвараш вобаста ба порнография аст. зан шурӯъ ба ҳис кардан мегузарад ки вай ба андозаи кофӣ барои шаҳвараш хуб нест ва аз ин рӯ ӯ лаззатро дар ҷойи дигар меҷӯяд. барои вай ӯ ба ин боварӣ хиёнат кардааст ва ногаҳон вай ҳис мекунад ки дигар шаҳварашро намешиносад. зиёда аз ин вай бо саволҳои зиёде дар зеҳни худ мубориза хоҳад бурд, ба монанди ӯ чӣ қадар муддат аст ки порнография тамошо мекунад? оё ӯ бо касе дигаре робита дорад? оё ман дигар ҷолиб нестам? оё ӯ ба ман ҳама ҳақиқатро дар бораи вобастагиаш гуфтааст ё ин ки дурӯғ мегӯяд то ҳол? агар ман кӯдаконро бо ӯ монам, оё онҳо дар амон хоҳанд буд? ва ғайра. хулоса тамоми ҳаёти вай ногаҳон ба марҳилаи ташвишовар бо шубҳаҳои беканор табдил хоҳад ёфт. мушкилӣ дар он аст ки барқарор кардани он бовариро дар ин ҳолат шояд солҳо кашад ва барои баъзе занҳо ин қариб ки ғайриимкон аст. аз ин рӯ талоқ ягона роҳи ҳалли масъала метавон буд. якчанд сол пеш ба назди ман як марди солхӯрдае омад ки солҳои дарози вобастагиаш ба порнографияро эътироф кард. вай ба ман гуфт ки аз ҳамсари маҳбубаш 3 фарзанди зебое дошт ва ҳар гоҳе ки ӯ порнографияро тамошо мекард, бо доғҳои чуқур бо шармандагии таҳаммулнопазир раҳоӣ меёфт. хуб, ин тамоми ҳикоя нест. дардноктарин лаҳзае ки ӯ дар тамоми ҳаёташ таҷриба карда буд, ин замоне буд ки духтари калонияш ӯро дар вақти хушнудкуниаш ба тамошои порнография дастгир кард. вай гунг монд ва ҳатто як миқдоре ҳам ҳаракат карда наметавонист. баъд аз чанд сония зани ӯ даромад ва беш аз 30 соли издивоҷ ба охир расид. зан тасмим гирифт ки онро дар ҳамон ҷо ба итмом расонад. ва чӣ тавре ки мебинед, нобуд кардани яке аз муносибатҳои муқаддас ба хотири лаззати зудгузар тамоман шӯхӣ нест. ва порнография дақиқан ҳамон чизест ки ба ин ҳолат оварда мерасонад. пас шумо барои тағйирот омодаед? ин саволест ки бояд шумо алон аз худатон пурсида истода бошед.